ҳадаф аз офариниш чист? Яке аз муҳимтарин саволе ки бар зеҳни инсонҳо ҷой дорад ин аст ки чаро Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ин дунёро офарид ва чаро мо дар ин дунё ҳастем. Аксари мардум ҳатто ба ин фикр ҳастанд ки мо дар ин дунё барои лаззатҳои дунявӣ омадаем ва ҳатто андаке ба ин таваҷҷӯҳ надоранд ки баъд аз зиндагӣ чӣ сарнавиште хоҳанд дошт. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар ин маврид дар сураи Муъминун ояи 115 мефармояд: оё мепиндоред ки шуморо беҳуда офаридаем ва шумо ба назди мо бозгардонида намешавед? Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба мо ҳушдор медиҳад ки бозгашт албатта ба сӯи ӯст. ин бидуни маънист ки ҳадафе дар кор аст. далел вуҷуд дорад ва мо бояд мутаваҷҷеҳи он бошем. ин далел чӣ аст? Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Талоқ ояи 12 мефармояд: ин Аллоҳ аст ки 7 осмон ва монанди онҳо замин биёфарид. фармони ӯ миёни осмонҳову замин ҷорист, то бидонед ки Аллоҳ бар ҳар чиз қодир аст ва ба илм бар ҳама чиз иҳота дорад. ҷавоб: ин чӣ мафҳуме дорад ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала 7 осмон ва заминро биёфарид? яъне мо бидонем ки ӯ қудратманд ва бар ҳама чиз олим ва огоҳ аст. ё бо ҷумлаи кӯтоҳ ӯ махлуқотро халқ намуд то шинохта шавад. ман мегӯям ки як инженер ҳастам. чӣ касе инро қабул хоҳад кард? албатта ҳеҷ кас, то ин ки маҳсули кори инженерии маро набинанд. пас барои ин ки ҳамчун инженер шинохта шавам, бояд касе бошад ки то шоҳиди маҳсули кори ман бошад. дар ғайри ин сурат ин бемаънист ки бигӯям инженер ҳастам. хуб, мо медонем ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала холиқ аст. холиқ яъне касе ки халқ мекунад. биноан холиқ бидуни махлуқ холиқ гуфта намешавад. пас Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала моро халқ кард то ин ки ҳамчун холиқ шинохта шавад. бародарон ва хоҳарон, бояд дар хотир дошт ки ӯ ягона зоте аст ки аз ҳеҷ халқ мекунад. масалан, як усто аз чӯбу тахта ва мех курсӣ ва ё миз месозад. аммо чӯб ва ё тахта маҳсули дарахте аст ки онро усто халқ накардааст. усто наафаридааст ва на ба воситаи башар халқ гардидааст, балки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала халқ кардааст. инчунин мех ҳам маҳсули оҳан аст. оҳане ки аз санг гирифта шудааст, ки боз санг дар навбати худ махлуқе аз махлуқоти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. пас тамоми маҳсулоте ки инсон месозад, яъне ки халқ мекунад, вобаста ба ашё ва ё элементи махсус мебошад ки онро Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала халқ кардааст. бинобар ин навъ хилқат, яъне офариниш, ки чизеро ба кӯмаки чизи дигаре дуруст кунем, маҳдуд аст. офариниши ниҳоӣ ва ҳақиқие ки чизе аз ҳеҷ ба худ биёяд, офаринише аст ки ҳеҷ кас ба ҷуз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала қодир ба офаринишаш нест. ва ё дар мисоли дигар мегӯем ки замин бузург аст, магар ин номумкин аст ки бигӯем замин бузург аст ҷуз ин ки чизе хурдтар аз он вуҷуд дошта бошад. аммо агар моҳ дар канораш бошад, қабул карда метавонем ки замин бузург аст. пас барои фаҳмидани ин ки замин бузург аст, бидуни мавҷудоти хурдтар чун моҳ ва ё чизи дигаре ба ғайр аз замин, Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала бузург аст. пас бояд махлуқот хурдтар бошанд то дар муқоиса бо онҳо бузургии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дарк шавад. мисолҳои зиёде нишондиҳандаи он ҳастанд ки ҳадафи офариниши мо шинохти Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст. яъне ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала хилқат, офаринишро оғоз кард то шинохта шавад ва аз байни тамоми махлуқоташ инсонҳо ва ҷинҳоро мавриди озмоиш қарор дод. чун мо ягона махлуқоте ҳастем ки дорои қудрати фикрронӣ мебошем. яъне чӣ? яъне касе ки дорои қудрати тафаккури беҳтаре аст. беҳтар Аллоҳ субҳанаҳу ва таъаларо шинохта метавонад. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мефармояд: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. کلمه لیعبدون به معنای عبادت کردن است. کلمه لیعبدون به معنای عبادت کردن است. عبادتی چی کسی؟ کسی را که عبادتش میکنیم ما باید او را خوب بشناسیم. یک شخص عاقل و دانا کسی را میپرستد که بهترین، قدرتمندترین و شایسته و لایق پرستش یعنی عبادت کردن باشد. پس چنین ذات چه کسی بوده میتواند؟ مشخصاً خالق وجود دارد که شایسته و لایق شناخت است و آن خالق شایسته آن است که عبادت کرده شود، چون و یگانه کسی است که حق دارد قانونگذاری کند و حکم نماید و به واسطه انسان که دارای فهم بالا است مورد اطاعت قرار گیرد.
و یقینا آن خالق شریک ندارد و نیازی کسی در برابرش قابل مقایسه نیست. برادران و خواهران، برای ما با پهن نمودن ویدیوها در سامانه‌های اینترنتی کمک کنید.